наврӯз баробар шудани шабу рӯз дар нахустин рӯзи баҳор, истиқболи рӯз ва соли нав аст. наврӯз бо сабз гардидани табиат дар баҳорон ки пас аз зимистон фарӯ мерасад манша мегирад. ниёгонамон ин рӯзро оғози соли нав медонанд ва солшумориро аз ҳамин рӯз оғоз мекарданд. агар ба таърих назар кунем, мебинем ки наврӯз чӣ манзалат дорад ва гузаштагони мо чӣ гуна ба он арҷ гузоштаву то имрӯз онро ҳифз менамоянд. макони наврӯз тоҷикистон аст. ин аст ки ҳангоми таҷлили ин ҷашн анъанаву урфу одатҳое ки хоси мардуми тоҷик аст гузаронида мешавад. албатта дар ҳар минтақаи тоҷикистон ин ҷашни миллиро бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил менамоянд. гурӯҳи иҷодии мо ин ҷашни пуршукӯҳро бо сокинони хушбахти шаҳри Истаравшан таҷлил намуд. наврӯзи Истаравшан. аввалин коре ки дар ҷашни наврӯз бояд анҷом дода шавад, ин хонабарорӣ аст. дар шаҳри Истаравшан бонувони азиз ҷашни наврӯзро бо ҳамин анъана оғоз менамоянд. ин маросим яке аз ҷузъҳои муҳиму ҳатмии ҷашни фархундаи наврӯз арзёбӣ мегардад. махсус дар ҳамин рӯз кӯдакон шодиву нишод ва хурсандӣ намуда аз рӯзи нав истиқбол менамоянд. наврӯзи тоза омад ба дашту кӯ, оби зилоли руд шуст қоқилони ӯ, бедор шуд замин аз нақати баҳор, булбул таронахон бо қалби беканор. гул рехт ҳар тараф аз хандаи баҳор, зебо шуд осмон, зебо шуд ин диёр. наврӯзи нозанин, наврӯзи кишварам, тоби ба чашми ман, зебо чу модарам. дар шаҳри Истаравшан баъд аз хонабарорӣ мувофиқи имконият дастурхони тоҷиконаеро бо меваю сабзавот, ширинӣ, мағзу мавиз, шарбату хоришҳои гуногун ки хоси ҷашни наврӯз аст оро медиҳанд. пирони рӯзгордида ҷамъ омада аз бадиву некиҳои соли гузашта қисса намуда барои оғози рӯзи нав ва хуш гузаштани соли нав дасти дуо мебардоранд. дар ин минтақа анъанаи оро додани манзил бо сӯзанӣ роиҷ аст ва ҳамасола занону духтарони ин минтақа наврӯзро бо сӯзаниҳои навдухташуда ва гулдӯзиҳои дасти духтарон истиқбол менамоянд. сӯзанӣ ё сӯзандӯзӣ ном гирифтани он бесабаб нест. сӯзаниро дар матои махмалин, абришимӣ ё пахтагин медӯзанд. онро махсусан дар тӯйҳои арӯсӣ модар ба духтар ҳадя мекунад ё худи духтар онро барои бурдан ба хонаи шавҳар медӯзад. خوش آمدی نوروز من آراسته با چمن خوش آمدی نوروز من نوروز مبارک باد نوروز مبارک باد. нақшҳои сӯзанӣ хусусияти хос ва андозаи гуногун доранд. сӯзаниҳои тоҷикистон вобаста ба макон ва мавқеи зист фарқият дорад. барои мисол сӯзаниҳои Истаравшан гирдагулҳои калон ва ба худ рангҳои назаррабо дорад.
ба ҳунари гулдӯзии бонувони шаҳри Истаравшан баҳо додан душвор аст. бо фаро расидани ҷашни Наврӯз фармоишҳои зиёд аз ин намуди ҳунари миллӣ ки хоси ин ҷашн аст қабул карда мешавад ва ҳоло бонувон саргарми коранд. гулдӯзӣ навъи санъати ороиши амалии халқӣ ки дастӣ бо сӯзан ва чангакҳои махсус ё бо воситаи мошинаи махсуси гулдӯзӣ дар рӯи матоъҳои гуногун, пӯст, намад, бо ресмонҳои пахтагӣ, абрешимӣ ва нахҳои зару нуқрагӣ, инчунин бо сангҳои қиматбаҳо, шаддаи реза, муҳраҳои хурд, гулакчаҳои рахшон, тангаҳо ва марҷону марворидҳо духта мешавад. гулдӯзӣ аз ҳунарҳои нафис ва такмилёфтаи санъати қадимӣ буда мардуми ҳар минтақа сабки хоси худро дорад. کسب کشتی‌دوزی من از مادر کلانم یاد گرفتگی بودم. فرقیتش همین هست که گلدوزی این یک نمودی در هر یک وی آرایش دادن. این کشتی‌دوزی من سوزنی، بارپوش، زردیوالی پیشتر از قدیم یگان این کسب‌ها وی نبود. هر یک عروس میشدگی ها به هم سوزنی، بارپوش، دو تا چلقچه میگفتن و دو کودک به انا همین خیلی به همون دخترکا عروس نمیشدن. маърифат аҳтамова таи 54 сол аст ки нозукиҳои ин ҳунарро омӯхтаву ба ҷавондухтарон меомӯзонад. ин модар иброз дошт ки ин ҳунарро аз модаркалонаш омӯхтааст ва то ин дам дар чорабиниҳои зиёд саҳм гузоштааст. در وقتی همین مکتب کار میکردیم من هنرمند شهری استراوشان بودم. در سیمپوزیوم آبی تازه اشتراک کردم. 80 سالگی دوشنبه اشتراک کردم. روزهای تاجیکستان در مسکو اشتراک کردم. من همه شاگردام هر یک مؤسسه ها به کار کردن، دو زندگی به کار کردن. در خود شهر دوشنبه هم طلبی من همونجا رفته دو زندگی کشادگی، من هم کرسی چکندوزی کشادگی انا همونجا ها به کار کردن. نوروز اولادی رسید، به دیده ها شادی دمید. نوروز دنیا را گرفت چون بازی امداد دمید. عالم معطر گشته است، دلها منور گشته است. نوروز نو امروز نک بر ما میسر گشته است. من بهارم، من بهاری لاله‌زار. خوشگلم 100 تا قدم، این منم حسنی دیار. بهار فصل گل دوزی منم من.
ҳунари кандакорӣ аз ҳунарҳои қадимии шарқ аст, ки дар тоҷикистон бахусус дар шаҳри Истаравшан зиёд рушд кардааст. Кандакорӣ усули коркарди бадеии чӯб, санг, устуғон, гил ва гаҷ буда аз маъмултарин намуди санъати миллии тоҷикон маҳсуб меёбад. кандакорӣ таърихи 1000 сола дорад. Дар ҷашни байналмилалии Наврӯз ҳунармандон маҳсули заҳмати худро ба маърази тамошо гузошта, ҳунару маҳорати кандакории худро муаррифӣ менамоянд. хушбахтона имрӯзҳо дар Тоҷикистон маҳсули дасти кандакоронро дар сутуну болор, дару тиризаҳои чойхонаҳо, масҷидҳо, осорхонаҳо, қасрҳои фарҳанг, биноҳои маъмурӣ дидан мумкин аст. оғози баҳор ва ҷашни Наврӯз барои кандакорон илҳом бахшида, тахайюлоти худро бо сабту услуби мардумӣ ва нақшу нигори миллӣ рӯи чӯб тасвир мекунанд. дӯстони азиз, мо дар ҳуҷраи созтарошӣ ва кандакорӣ қарор дорем ва мехоҳем чанд суҳбате дошта бошем. салом алайкум. Салом алейкум. Номатон чи аст? Истамзода Иброҳим. шумо чанд сол мешавад ки ба кандакорӣ машғул ҳастед? Сеюм сол рафтаисе. 3 сол мешавад. хоб, дар тӯли 3 сол аз худ кардед тамоми нозикиҳои ҳамин ҳунарро ё ин ки ҳоло ҳам омӯхта истодаед? Бале тонистам метавонам бо мӯлтар омӯзам. масалан худи шумо чиҳоро омода кардед то ин замон? То ин замон чанд сандуқча сохтам, як кат сохтам, каравот ва як сандуқи калон сохтам. омода кардани масалан сандуқу кату кадом як чиз дигар душвор нест барои шумо? Не, ман ёд гирифтем давоми 3 сол. ҳоло шумо чӣ сохта истодаед? Ман қасри миллат сохтам бо тарзи отамкорӣ. ҳар хел чӯбо сохта истодем. кадом? чӯби чинорай, сафедо, ин арча, чӯмовна. ин қисмати пеши қаср миллат аст, дуруст аст? қисмати пешаш онҷоро бо фонтан мешавад. ин нақшае ки дар назди мо аст, шумо аз рӯи ҳамин нақша омода намуда истодаед? саломат бошед. ташаккур барои шумо барор. бо фаро расидани ҷашни байналмилалии Наврӯз, албатта баҳори нозанин, фармоишҳо зиёд мешаванд ва Мурод ва дигар кормандоне ки дар ин ҷо ҳастанд кӯшиш мекунанд ки сари вақт фармоишҳоро омода бикунанд ва ба мизоҷ пешниҳод намоянд. сараввал аз чӣ шурӯъ мекунед шумо? сараввал мо корро аз ахтар, яъне аз тасвири ҳамин нақшҳо оғоз мекунем. аввал дар рӯи коғаз нақшҳоро тайёр намуда, баъдан ба рӯи даргузаронда онро чунин кандакорӣ менамоем. тасвир намудани нақшҳо душвор аст ё худи ҳамин кандакорӣ? барои ман аз худ кардам он қадар ҳам душворӣ намеорад ва баъзан дар мавриди ин кор баъзе вақт мешавад ҳамин чӯбҳое ки сифати паст агар дошта бошад душворӣ меорад, вагарна дига ҳамаш ягон хел душворӣ надорад. аз худ бо чӣ гуна намуди чӯб кор кардан осон аст? масалан чӯби арча, чӯби чормағз, чӯби бет? бештар чӯби ҳамин санавбар мегӯем, ҳамин чӯби санавбар, чинор, бисёртар ҳамин чӯбҳо кор карданаш осонтар. вале ҳамин даре ки дар назди мо аст, шумо коркар намуда истодед аз чӯби санавбар аст. хоб, чӣ қадар кораш боқӣ мондааст? на он қадар кори зиёдаш мондааст. бисёри корш як 90% кор қариб шуд, камтар.
خب نقشه میکشید بعد کندکوری رو شروع میکنید بعد از اون چیکار میکنید؟ بعد که کار رو تمام کردیم در رو لک زده بعد به استفاده همین. یعنی به میزبانش پیشنهاد میکنید. فرمایش‌ها زیادن؟ ولی زیاده است. خب وابسته به جشن بین المللی نوروز که البته ما در عرفه این جشن ملی قرار داریم چی آماده نمودید؟ چی تیاری دیدید شما؟ من یک چند نمودی ارمغان ها رو ساختم، یعنی یک چند نمود پرنده، گرگ مثلا های از حیوان ها، با یک چند نمود ساز هم تراشیدگی هستم، یک چند نمودی دیگه صندوقچه با بسیار دیگر چیزها رو تیار نمودم. سلام باشید. ما وقتی شما رو زیاد نمیگیریم، البته برای شما برای کار موفقیت. تشکر زیاد. و دوستان عزیز، ما از رفتی آمادگی دیگر هنرهای مردمی و ملی براتون معلومات میدهیم. با ما باشید. نوروز دیار آمد، پیغامی بهار آمد، در موسم کار آمد. نوروز مبارک باد، نوروز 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 مبارک باد. همزه بی چمن نوروز، همزه بی وطن نوروز، در دشت و دمن نوروز، نوروز مبارک باد، نوروز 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 مبارک باد. тавре ки маълум аст, тӯпӣ яъне тоқӣ як нав каллапӯши махсуси мардумони осиёи миёна ба шумор меравад. гузоштани тоқӣ барои мардон маъниҳои гуногунро ифода мекунад. бобои деҳқонро мисол овардан мумкин аст, ки бо ҷелаку ҷома ва тоқӣ симои миллии худро нишон медиҳад. дӯстони азиз, албатта чӣ гунае ки медонем, ҷашни байналмилалии наврӯз анъанаҳои зиёд дорад ва мо дар хона яке аз ҳунармандон қарор дорем ва ёдрас мешавем, ки ин нафар ба духтани тоқиҳо машғул ҳастанд. чанд сол мешавад ки шумо ба духтани тоқӣ машғул ҳастед? 30 сол боз тоқӣ тайёр мекунам. ғайр аз духтани чунин тоқиҳо боз чиро шумо омода мекунед? ман ҷома духтагӣ ҳастам. ман ин гулоша медозим, хонуба духтаро медозад худомо. сони тепчӣ мекунем, пилта мекунем. сони баъди тайёр шудан қолиб мезанем, қолиб мекунем. ин ҳозир қолиб накардагӣ. баъди қолиб кардан сони киле мекунем, еле мекунем. манин хе тайёр мешавад. ҳамин гуна тоқи чанд намуд мешаванд? 6 намуд ҳаст. 6 намуд. мани гулаш зард, мани ино зард, мани ино гулаш зард не ҳам сафед. 6 намуд ҳаст. саломат бошед. андозаи ҳамин тоқиҳоро шумо чӣ гуна муайян мекунед? аз 56 то 62 мешавад. ин лаҳза метавонем ки масалан як тоқи омода кунем? бале. хуб, тамошобинони азиз, ин лаҳза мо имкон дорем дар ҳамин ҷо як тоқи омода бикунем ва ёдрас мешавем, ки баъзе аз қисматҳои тоқи аллакай омода аст. хуб, маромад шурӯъ мекунем. гирдоша қайчӣ мекунем. я бо мани ченак мекунем ки ин чақа. манихе қад мекунем барое ки баробар шавад. манихе қайчӣ мекунем барои мани кизак ба қоим шавад. я ина қайчӣ накунем, агар бурма мешинад, безеб мешинад. қисматҳои зиёдтиаш аст. зиёдтӣ қайчӣ мекунем. умуман омода кардан як тоқи чӣ қадар вақтро мегирад? хай резба агар гулош тайёр бошад, як резба 10 та тайёр кардам мумкин. гулҳоро ки омода мекунад худатон ё ки ягон нафар дигар? духтарам худам медозам. қоим шуд ин ба мошина мекунем. гирдоша мечаспонему барои яххел шавад. як тоқи чӣ қадар нарх дорад? ин тоқиҳои моҳон арзонтар медиҳем. 20 сомон, 25 сомон. тамошобинони азиз, фикр мекунам, ки албатта тоқии мо омода шуд. дуруст аст? 4 тарафша мана кӯк кардем, мошина кардем. мани пуштоша ховондем. тайёр шуд. тӯпи тайёр шуд. яъне ҳамин аст, тоқӣ омода шуд. хуб, қисмати асосии тоқӣ тамошобинони азиз омода шуд ва фикр мекунам, ки албатта
дар сари ҳар як калонмарди воқеан ҳам марди тоҷик мо чунин тоқиҳоро мушоҳида мекунем ва ин тоқи хоси сари марди тоҷик аст. дӯстони азиз, барномаи мо идома дорад. дар аввал кӯлоҳ ба шакли мудаввар ё нуктес аз порчаи матои росткунҷа бо нақшу нигори сӯзанишуда омода мешуд. ҳоло мардону занон аз намудҳои гуногуни тоқиҳо истифода мебаранд. омода намудани тоқи нозукиҳои хоси худро дошта мардон онро аз рӯи сину сол истифода мебаранд. чӣ гунае ки ҳунармандон қайд намуданд, тоқи барои мардон ду намуд мешавад: бачагона ва мардона. бояд бигӯем ки ҳангоми таҷлили ҷашни байналмилалии наврӯз бачагон ҷелакро ба бар намуда, тоқичаҳоро ба сар монда, ба дашту саҳро раҳсипор шуда истиқбол аз наврӯз мекунанд. тоқиҳои тоҷикӣ дорои нақшу нигор ва шаклҳои мухталифанд. онҳо аз навъҳои мардона, занона ва бачагона иборат мебошанд. наққошӣ ҳунари офаридани нақш яке аз навъҳои санъати ороиши амалӣ ба ҳисоб меравад. ёдгориҳои меъморӣ ва бозёфтҳои бостоншиносони осиёи миёна шаҳодат медиҳад, ки наққошӣ дар ин ҷо аз замонҳои қадим ривоҷ ёфтааст. бахусус дар шаҳри Истаравшан ин ҳунар марзи минтақаро убур намуда, хоҳишмандон аз дигар манотиқи кишвар барои омӯзиш меоянд.
ин ҷавонони ҳунарманд дар ҳар гуна маҳсулотҳои кулолгарӣ нақшу нигорҳои гуногун аз ҷумла рамзҳои наврӯзро тасвир намуда ба мизоҷон пешниҳод менамоянд. яъне аз анъанаҳои миллии ин ҷашни аҷдодии тоҷикон ба намоиш гузоштани маҳсули заҳмати ҳунармандон аст ки ин боис ба муаррифии анъана, расму оин ва ба ҷаҳониён нишон додани ҳунари асили тоҷикон аст. тамошобинони азиз, айни замон мо дар муассисаи давлатии коллеҷи ҳунарҳои мардумии шаҳри Истаравшан қарор дорем ва идрост мешавем ки ин коллеҷ бо дастгирии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба истифода дода шудааст. ҳар нафаре ки ба ин толори намоишгоҳ меояд, албатта аз кандакорӣ, дӯзандагӣ, рассомӣ, қолинбофӣ ва дигар ҳунарҳое ки воқеан ҳам дар ин марказ бозомӯзӣ мешавад, бархурдор мегарданд. дар толори намоишгоҳ маҳсули заҳмати ҳунармандони шаҳри Истаравшан ба назар чун як ҳуҷраи миллии тоҷикон расида шахсро ба дунёи ҳунар ворид мекунад. бузургони мо беҳуда нагуфтаанд: ҳунар омӯз, кас ҳунармандӣ, дар кушоӣ кунӣ, на дар бандӣ. дар толори дигар бошад маҳсули заҳмати кандакорон ва наққошон дида мешавад ки бозгӯии рушди ҳунари миллӣ ва арҷ гузоштан ба анъанаҳои наврӯзиро бозгӯӣ мекунад. бузургони мо беҳуда дасти ҳунармандро ба гул шабоҳат надодаанд. аз қадимулайём мардуми тоҷикро ҷаҳониён ҳамчун ҳунарманд мешиносанд. хушбахтона аз тамоми минтақаҳои кишвари азизамон донишҷӯён омада ҳунарҳои заргарӣ, мисгарӣ, оҳангарӣ, наққошӣ, кандаккорӣ, аҷӯбасозӣ, гаҷкорӣ, армуғонсозӣ, қолинбофӣ, атласу адрасбофиро омӯхта истоданд. мо дар ин наврӯзи байналмилалӣ нақшу нигори ислимӣ аз ҳазорнақшҳои давраи Исмоили Сомониёнро омода кардем. дар равияи армуғонсозӣ аз байн рафтани аробаҳои дучархаҳои қадима, сутунҳои ҳаҷмашонкалони бо нақши ислимӣ, бо тарошидани қошуқу табақ
ва дигар маҳсулотҳое ки қариб ки аз байн раванд имрӯз омода дида истодем ки дар намоиши наврӯзӣ мо пешкаши марази тамошобинони азиз мекунем. бо фаро расидани баҳор ва ҷашни наврӯз бобои деҳқон барои кишту кори баҳорӣ омодагӣ мебинад. маҳсулотҳое ки деҳқонон истифода мебаранд, ин дар аввал заҳмати оҳангар аст. оҳангарӣ яке аз ҳунарҳои суннатии тоҷикон мебошад ва аз қадимулайём халқи тоҷик ба маҳсулоти ин навъи ҳунармандӣ ниёз доранд, зеро ҳаёти мардуми деҳотро бе асбобҳои бел, калан, табар, теша, дос, болға, корд, гулмех, нал, ҷоду ва ба ин монандро тасаввур кардан ғайриимкон аст. метавон гуфт ки зиёда аз 100 номгӯи ашёҳо ва асбобҳо аз ҷониби оҳангарон омода карда мешавад. ҳунари оҳангариро дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, махсусан шаҳри Истаравшан мушоҳида кардан мумкин аст, зеро ҳамаи асбобу олоти оҳангарии кишоварзӣ ва рӯзгор дар дукони оҳангарӣ тайёр мешавад. оҳангар бештар аз оҳанҳои вазнину боқувват маҳсулоти зарурии худро омода мекунад. ҷараёни омода намудани маҳсулоти оҳангарӣ чунин аст. касми падари бо калон чор пушт гузаштагӣ касми модар бобо калон, бобо, ман, падарам бо оянда фарзандо ҳамин касми оҳангария омӯхта истодаем. Ман сини 50 даромадам, 3-4 шогирд баровардам. кори оҳангарӣ кори қин, осон не, мушкил. кун зиндагӣ каросим. асбобҳои рӯзгор мисол калан, табар, теша, корд, ҷамии хоҷагии деҳқонӣ асбобоша месозам. меҳмонои хориҷа мебиён, тамошон харид мекунанд, тамошо мекунанд. ин кори мон кори дастӣ. ягон кори завод мебуроядгист ҳамаш дастисоф. барои кордон овай кардан металлҳои сахт пӯлодӣ мегӯем. пӯлодӣ мегирем, мебурем, теғ тайёр мекунем. мисол барои ҳамин корда тайёр кардан мо бояд аввал теғаша тайёр кардем омода кор. баъд устуғона гирон дасташ ба тайёр мекунем. хӯрғошим мерезем. баъд аз ки мисол теға тайёридан 4 хел чархба суфта мекунем. суфта кардан баъд сонин бурро тез мешавад. барои ғилофаш манин чӯбои чормағз кати гулкорӣ мекунем. вақти мавсими кишту кор ҳозир деҳқон ҳама намудаи асбобаша мон тайёр карда мекунем. на ҳар нафар ба ин намуди ҳунар таҳаммулпазир аст. то омӯхтани нозукиҳои касби оҳангарӣ заҳматҳои зиёдро бояд пушти сар кард. сабру таҳаммул ва тоқатпазирӣ метавонад шахсро ҳамчун як ҳунарманди комил тарбия намуда, онро дар самти интихоб намудааш муваффақ намояд. бисёртар шогирд мебиёд манба мисол бегонаҳо одамо 10 рӯз 5 рӯз кор мекунад, якҷош дасташ қашқа мекунад, азоб мекашад, мерад. шогирдои мо авлоди худомо меистад. азоб кашадам тоқат мекунад. як рӯз азоб мекашад, 2 рӯз азоб мекашад, 3 рӯз бо маҷбур кор мекунад.
آغوش پر از یاسمن خوش آمدی نوروزی من آراسته باغ و چمن خوش آمدی نوروزی من مهری جوانی میزنی اندر ضمیر قلب ها با اشوه ها به یک سخن خوش آمدی نوروزی من امسال از هر ساله ای زیباتر و جذابتر گلچهره و گل پیرهن خوش آمدی نوروزی من از آستان تا آسمان گل میکند عالم همه وصفی تو در هر ارجمن خوش آمدی نوروزی من кӯдакон бо ҳама нозукиву гирьяҳои зебояшон ҳамзамон арзандаи гаҳвораанд. давраи беолоиши худро бо аллаҳои самимии модар дар гавҳора пушти сар менамоянд. гавҳорасозӣ яке аз ҳунарҳое мебошад ки нозукиҳои махсуси худро дорад. ин ҳунари миллӣ дар шаҳри истаравшан ривоҷ пайдо намуда рӯз то рӯз оммавӣ мегардад. як гавҳора чӣ гуна омода мегардад? گواره‌سازی ما چوب تاخته رو میگیریم خوش میکنیم خاک کرده اندازه‌اشو گرفته وای میکنیم بعد از اون کار سرمی تخته خاک شد میبریم اندازه قدی گرفته این دستش میگید قصخانش هست این ریفچه‌اش میگید هر یک جدا کرده بعدی وای کار چسباندن سر میشد چسبان شوی امی پایه‌اش سر کرده ساخت میکنیم محکم میکنیم جای در کارشته یلی میکنیم وای کرا میخ کم استفاده میبریم برای کودکا وایش هست یک دو روز با خاک میکنیم وای میکنیم بر رنگ بار میداریم رنگای طبیعی بهار کودکا برای رنگ شناسیش وای کرا امیر اختراع کرده برآورده امیر رنگا رو میزنیم گوارا بسیارتر اصلا پیشتر میکنن از سفید و بیت حاضر ما اینا درختی همین روسی میگیم ساسنا هوای کم کم استفاده برداشتیم قد براش خیلی 90 میگیریم 1 متر میگیریم عقد پیشش درونش 90 این خیلیش به 38 36 برای گوار اندازه براش тамошобинони азиз, албатта ҷашни байналмилалии наврӯз анъанаҳои зиёд дорад. яке аз онҳо ин пухтани хӯрокҳои миллӣ аст ва ин лаҳза мо мебинем ки анъанаи пухтани хӯрок дар шаҳри истаравшан чӣ гуна аст ва дар ҷашни байналмилалии наврӯз бахусус дар иди миллиамон ки хоси мардуми тоҷик аст, иди мардуми тоҷик аст, кадом хӯрокҳо омода мешаванд. хуб, салом алайкум. алайкум ассалом. худро муарриф кунед. ман саид маҳмудова мавҷуда истиқоматкунанди комитети маҳаллаи боғ. саломат бошед. албатта дар ҳар минтақа вақте ки мо сафар мекунем дар ҷашни байналмилалии наврӯз яъне хӯрокҳои гуногун омода мекунанд. бахусус дар ҷашни наврӯз хӯрокҳои гуногун омода мешавад. шумо мегуфтед ки махсусан дар шаҳри истаравшан вақте ки наврӯзи байналмилалӣ фаро мерасад, хоб анъанаи пухтани таомҳои миллиро масалан чӣ гуна шумо ба роҳ мемонед ва кадом хӯрокҳо омода мешаванд? дар иди наврӯз хӯрокҳои сумалак, хоб самбуси алифин, шпери алифин, мастова, ҳавлойта ҳамаш дар иди угро. яъне ин хӯрокҳое ҳастанд ки бештар дар ҷашни наврӯз омода мекунед шумо. саломат бошед. ва ин лаҳза мо дар назди худ якчанд маҳсулотҳоро мебинем ва мехостем бифаҳмем ки айни замон кадом намуди хӯрокро омода мекунед. ҳамин тариқа мо масто바ро тайёр мекунем. мастобаро тайёр мекунем. бале, яъне ин хӯрок низ хоси иди наврӯз аст? бале. хуб,
тамошобинони азиз ёдрас мешавем ки зербаки хӯроке ки айни замон мо омода карда истодаем аллакай омода шудааст ва баъд аз омода кардани чанд маҳсулоти дигар албатта мо ба қавле сари дег меравем. хуб марҳамат шурӯъ мекунем ба омехта кардани маҳсулотҳо ва сараввал аз чӣ шурӯъ мекунем? аз пиёздоғ сар кардем, пиёздоғ карда тайёр кардем, мастои обашро андохтем, акун баъд қимачаро мекунем. қимаро кара истода, кабутаро реза карда, чаккаро об кара, мастобаро мекишем. Марҳамат шурӯъ мекунем. Марҳамат. Яъне сараввал аз қимаи гӯшт. Гӯштро меандозем ба вай пиёз вай кара, қимаро сар мекунем. Қима кара истода, дар байин пиёзро омехтем. шумо ин қимаи гӯштро бо пиёз илова кардед, дуруст аст? барои кушода нашудани ин вай бомазза мешавад, болаззат мешавад ва ин кушода намешавад қимаҳомо. бале. ғайр аз пиёз боз чӣ илова мекунем? ба ин намакоб қушкара вай кугӯла мекунем. зира, мурч чӣ аст вай мекунем, илова мекунем. яъне кабудиҳоро низ дар дохили ҳамин илова меяд? кабутаро дар дохилӣ намекунем, фақат пиёз. кабутаро реза кара дар вақте ки авқот мекишем ҳамонро омехта кара ба вай меандозем ба дек кабутара. қатӣ қайла мекунем, қайларо бо авқот кашида истодагӣ ба болояш қайлагӣ меандозем. ана ин шуд. дар ҷашни наврӯз вақте ки наврӯз фаро мерасад бо бонуҳо шумо албатта сарҷам мешавед, омода мекунед ин хӯрокҳоро? инро боз алафро самбӯса мекунем, аз алафҳо чӯпера мекунем, аҳулбаҳо ҳама чизро мепазем дар иди наврӯз. иди наврӯз сумалак мекунем, ҳамаро ҷамъ кара ид мегузаронем. бале. ҳар ид мо ҳамин вайро мекунем. саломат бошед. хуб бинандагони азиз, то омода шудани баъзе аз маҳсулотҳои хӯроки идонаи мо ансамбли фолклор сароён, яъне бо ҳузури бонуҳон дар ин ҷо ҳастанд ва хоҳиш мекунем ки як суруди бисёр ҷолиб бо овози зинда барои мо ва тамошобинони шабакаи Баҳорисон пешниҳон намоянд ва баъдан мо суҳбатро идома диҳем. марҳамат. تماشای دفوکنگ برآمد، مرغان چمن جمله به پرواز شدند، مرغی دل من از قفسی تنگ برآمد. نوروز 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 ابله دوست می‌دارم، سیبر گل لزار دوست می‌دارم. من بلبلم و بهار دوست می‌دارم، سیبر گل لزار دوست می‌دارم. سیبر گل لزار در باغ شما، سبگن می‌خورم شما یا دوست می‌دارم. سیبر گل لزار در باغ شما، سبگن می‌خورم شما یا دوست می‌دارم. نوروز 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 ابله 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 جانان بهار شد دست کی می آیی، وقتی گل خرش دست کی می آیی. جانان بهار شد دست کی می آیی، وقتی گل خرش دست کی می آیی. تو وعده بر پای زمستان دادی، بر پا همه آب شد دست کی می آیی. تو وعده بر پای زمستان دادی، بر پا همه آب شد دست کی می آیی. نوروز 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 نوروز. саломат бошед. ташаккур. ва тамошобинони азиз аз фурсати муносиб истифода бурда
тамоми мардуми шарифи тоҷикистонро бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз ки иди хоси сифр мардуми тоҷикистон аст табрику муборакбод мегӯем ва саодатмандӣ рӯзгорро ба шумо хоҳонем. ва инак суҳбатро идома медиҳем албатта ва мо чакаро об кардем. вақте ки суруд хонда шуд, дар давоми суруд мо чакаро об кардем. хуб боз чӣ кор кардем? Кабутерро реза кардем. Кавутиро реза кардем. Акнун бояд чикор кунем? Қимаро карем, кугула карем. Қимаро омода кардем, воқеан ҳам дуруст аст. Хоб, ҳоло бояд чикор кунем? Ба назди дег меравем, дуруст аст? Бале, марҳамат. Кӯмак кунам ба шумо? Чиро гирам? Чакаро. Марҳамат. Рафтем. дӯстони азиз, мо омадаем назди дег ва дар мавриди омода шудани ҳамин хӯрок мо барои шумо пештар маълумот додем ва ҳоло мехостем бифаҳмем ки зербаки ин мастобаи мо аз чӣ омода шудааст. Дар дег рӯғанро андохтем, пиёзро андохтем, пиёздоқ сурх шуд. Ба ва як устақонро пастем, иликро. Ба ин омехта карда сурх кардем. Баъд обашро андохтем, ба вай нахӯд андохтем. Вақте ки об салвай шуд, нахӯдро андохта мастобаи вайша ҳосилаша андохта тайёр карда мондем. То омода шудани ҳамин худи зербак чанд дақиқа лозим аст? Хадам 30 дақиқа. 30 дақиқа. Ана ин мастобаи мо тайёр шуд. аз болои рӯған гирифта барои ширавғанро аз дохилин мегирем, барои қайла тайёр карда гирифта ин қайлаи кӯфтаро ба ин омехта карда ба ин мастоба ва қайлагӣ тайёр кардем. илова мекунед чӣ? ба болои вақте ки авқотро мекашем ба косаҳо баъд аз илова карда ба вай қимаҳоро меандозем ба коса. фаҳмо саломат бошед. фикр мекунам ки албатта болаззат аст. ҳоло чӣ кор бояд кард? идомаи хӯрок чӣ мондааст оно? аз ин авқот хунук мешавад ба тавора мегирем, баъд ба вай чакаро илова мекунем, қимаҳоро андохта ба вай қайлагӣ андохта кӯрики андохта авқотро мекашем. саломат бошед. ташаккур барои шумо. тамошобинони азиз, инак хӯроки идонаи мо, мастобаи мо аниқтараш омода шуд. Чакаро аралаш мекунем. Чакаро илова мекунем. Марҳамат. Илова мекунем. барои чӣ мо чакаро бо зербак илова мекунем? барои ба мазза шудан. барои бо мазза шудан. Кабутерро илова мекунем. мастоба чакка илова мекунем барои хушрӯй шудан, зебо шудан, бо лаззат шудан. кабутерро илова мекунем. яъне агар нафаре ки хоҳиши чакаро надошта бошад чӣ хел мешавад? бавай касе ки чакка нахоҳад ба алоҳида кашида мешавад. алоҳида дар коса мегирад. хӯрокро албатта мо ба косаҳо мегирем. марҳамат. хӯрокҳои миллие ки дар ҷашни наврӯз мардуми шаҳри Истаравшан бештар омода мекунанд, ин оши бурида, оши палови Истаравшан, суманак, мастоба ва ғайра пешкаш мегардад. махсусан оши бурида дар ҷашни наврӯз бо дастони модарони рӯзгордида ва бо ниятҳои нек омода карда мешавад. модарони азиз дар ҷашни наврӯз махсусан дар шаҳри Истаравшан хӯрокҳои зиёд омода менамоянд. ин модар 78 сол дорад ва ҳоло барои мо тарзи омода намудани як навъи ҳалворо нишон медиҳад. тамошобинони азиз, айни замон мо дар назди яке аз модарон қарор дорем ва ин модари азиз мо 78 сол доранд ва нигоҳ накарда ба сину солашон
یعنی خوراک‌های ملی رو آماده میکنن بخصوص در جشن بین‌المللی نوروز خوراکی که عین زمان انیخترش حولایی که آماده نمودن برای ما پیشنهاد کردن و عین زمان میخوایم از مادر عزیز پرسان شویم که برای آماده نمودن حولا کدام محصولات ها لازم است و چگونه آماده می شود این حولا؟ اول الان در میگرانیم سان دیگه میمانیم روغن میاندازیم بچم سان روغن داغ شدن بعد سان ارد میاندازیم آب میاندازیم سان شکر میاندازیم سان میکوبیم. غیر از شکر باز چی اضافه میکنیم؟ نوات 2 کیل نوات و 2 کیل شکر اندازی دیگر سانی همه خیلی حولایتر میشد. اگر 2 کیل شکر اندازی دیگر 2 پیاله ارد می اندازید 2 پیاله ارد سانی 2 لیتر آب اندازی دیگر با تازه نغز میشد. خب فقط در جشن نوروز چنین حلوا آماده می شود یا اینکه مثلا غیر از جشن نوروز آماده میکنید؟ مثال لازم و مورد میکنید حولایتر یک لازم شود دیگر حولایتر میکنید بر من روزای نوروز با حولایتر میکنید. باز کدام خوراک رو شما آماده میکنید مادر؟ هست هم بسات شپیره من تو همش میتونم خدا بشکر همه کار میشن سامبوسه میکنیم سامبوسه هم گمی اول همه روش میگیریم سونی بعد قیمه میکنیم سونی باز میکنیم باز کردن بعد سونی و قیمه کرده سامبوسه با انداخته میپزیم. تماشابینان عزیز من میخوام از مادر یک سوال کنم کلین ها دخترهای شما مثلا هنرهای شما رو دارن یاد گرفتن آموختن؟ کلینم نقص مثال همه کار میتونن همین کارای من کرده هم بچه میکنن کلینم نقص بینایی میپزن میسازن سامبوسه میکنند همه وی میتونند خدا بشکر. سلامت باشید تشکر برای شما. من وای ندارم جلوم ندارم کلینم نقص راستیه ما برای شما سعادتمندی عمری دراز و خدا کند که همیشه سالم و بردم باشید مادر عزیز. پروردگار بیدار شوید بیران شوید کسم کار عمر جانتون برکتیات بچم بهورکای نک شود ارزو حواسی بچه کوتون بینید خدایا پروردگار بیدار و بیران شده گردیتون. از فرصت استفاده برده ما شما رو با جشن بین‌المللی نوروز که جشن ملی تاجیکان است تبریک میگیم. رحمت بچم. جشن نوروز در هر خانه مردم شهر استراوشان با شکوه تجلیل می‌گردد. زنان و مادران عزیز یکجا جمع آمده خاطرات سالی گذشته را ورق گردانی نموده با عنعنه‌های نیک نوروزی و هنر و مهارتشان تجلیل از نوروز و سال نو می‌نمایند. وقتی درباره نوروز علمافروز می‌اندیشیم سرنوشت پرافتخار و سرورانگیز این سنت نیک اجدادی که تاریخ کهن دارد یادمان می‌آید. آنچه در ذهن و عمل و کردار مردم در یادکرد این جشن رو میزند شادی است و سرور، خیر است و برکت و افزون خواهی و تندرستی و کامیابی. در شمار کارهایی است که اجرایش برای هر فرد سنت بوده دشواری ها را میزداید و نوید و خوشی و شادمانی و نیکبختی به خود میآورد. نوروز یکی از جشن‌های قدیم‌ترین بوده دارای یک قطار سنت‌های نجیب می‌باشد. نوروز در برابر عامل‌های مربوط به تازگی و اخلاق‌های حمیده انسانی همچنین یک قطار بازی‌ها و نوع‌های مختلفی ورزشی به خود خاص دارد که طول هزار ساله‌ها در میان مردم زنده مانده است و برگزار می‌شوند. از معمول‌ترین نوع‌های ورزشی به نوروز خاص گوشتینگیری، بندکشی و وزن‌برداری می‌باشد.
ҳар як намуди варзиш таҷассумкунандаи урфу одати ҳамон халқу миллат буда вобаста ба инкишофи маданият ва фарҳангу тамаддуни ҳамон халқ такмил ёфта то замони мо омода расидааст. гӯштини миллии тоҷикӣ ҳам таърихи дерина дорад. ин намуди варзиш бо рӯзгори гузаштагони мо пайванди мустаҳкам дошт. ба гӯштин асосан дар тӯю сур ва идҳои бузург машғул мешуданд, хусусан дар ду ҷашни машҳур дар наврӯз ва меҳргон гӯштин ҷойи махсус дошт. гӯштини тоҷикӣ як тарзи хоси варзиш аст. як бартарии намуди гӯштин дар он аст ки дар давоми машқҳо рӯҳ ҳам бо ҷисм инкишоф меёбад. гӯштингирон аксаран одамони солор ва пуртамкинанд. дар гӯштини тоҷикӣ тарбияи ду узв миён ва панҷа бисёр муҳим аст. сарпанҷаи гиро ва миёни боқувват дар лаҳзаҳои ҳалкунанда нақши муҳим дорад. бозуи тавоно бе миёни мустаҳкам қадр надорад. он замонҳо дар мусобиқа ғолибонро бо усули афтонидан ба тахтапушт ки маънии ҳалолро дорад муайян мекарданд ва паҳлавони пирӯз омада ҳарифи дигарро мунтазир шуда гӯштин мегирифт. бо ҳамин тарз қувваозмоиҳо идома меёфт то он даме ки нафаре пайдо шаваду миёни талабборон ҳамчун ғолиби ягона эътироф гардад. паҳлавонон бо қуввату нерӯ ва бозуи рустамонаашон садҳо дили мардумро ба ваҷд меоварданд. гӯштини миллӣ ки таърихи бои қадима дорад, он ба хусусиятҳои ҷолиби худ диққати олимону мутахассисони олам, махсусан донандагони хуби соҳаи варзиши рӯсро то андозае ҷалб кардааст. аз ин лиҳоз намудҳои миллии варзиш ин қисми фарҳанги миллат мебошад ки решаи онҳо аз таърихи дур об мехӯрад. аз ин лиҳоз нигоҳ доштану инкишоф додани намудҳои варзишгарӣ гулгуншукуфонии фарҳанги миллӣ аст. махсусан дар шаҳри Истаравшан барои ин намуди варзиш шароит фароҳам оварда шудааст. бачагони лаёқатманд аз устодон нозукиҳои гӯштинро меомӯзанд. ҳар сол дар иди наврӯз дар тамоми минтақаи Тоҷикистон мусобиқаҳои гӯштини миллӣ гузаронида мешавад. мусобиқаи бандкашӣ низ хуси иди наврӯз аст. кӯдакону наврасон ба ду гурӯҳ тақсим шуда бо ҳам мубориза мебаранд ва танҳо дастае аз ҷиҳати ҷисм обутоб ёфта пирӯз меояд ки ин шодиву нишоти эшонро дучанд мегардонад.
نوروزی است равшан.